салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои беҳтарине мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яки мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1995, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошинта аст. Мошин 100% нав краска кардагиай, дискҳои алюминӣ, заводскои элеганция, электропакет 4-тага. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 218000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 88 82 38. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даи мошини фурӯшии мо Hyundai Sonata мебошад ки соли бароришаш 2008, объеми мотор 2.4 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат, дар инҷо соҳиби мошин кутааст. мошин як дастгаштагия, ҳама ҷош раднои худчай, танировка документош 8 моҳи дигар дорад. раднои пробег алиш намешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 70000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 462000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 109 00 11 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеи мошини фурӯшии мо Opel Zafira мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин кутааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудия, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкардагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар ашт. нархи мошин 32000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 211000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 55 81 03. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии мо Hyundai Nexi мебошад ки соли бароришаш 1995, объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин кутааст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ ҳам надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 19500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 129000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 981 04 70 05. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии мо Mitsubishi Pajero мебошад ки соли бароришаш 1993, объеми мотор 3 сӯзишвориш дизел, коробка передачаш автомат, дар инҷо соҳиби мошин кутааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ремонтталаб нест. мошин бе камбудия, задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Панҷакент. нархи мошин 40000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 264000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 926 24 66 33. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии мо Pilastra F мебошад ки соли бароришаш 1992, объеми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин кутааст. мошин состояниш находҳои ходовой 100%, мотор 100%, документ 1 сола, каму тум, кузоваш кор дорад бе камбудия дигар. қарор дорад ин мошин дар Ҷаббор Расулов. нархи мошин 13000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 86000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 557 05 95 93. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика, дар инҷо соҳиби мошин кутааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. люк кондитсионер дорад. объеми мотор 2 спорт. илтимос беҳуда занг назанед, фавора фурӯхта мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 58000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 383000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 90 11 14. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯшимои Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2011, объеми мотор DV5, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат дар ҳамин ҷо соҳиби мошин футааст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мошин бе камбудия, задагӣ, пусидагӣ надорад, харошидагӣ, варидкардагӣ надорад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 97 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 641 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 966 3060. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Наҳ мошини фурӯшимои BMW C-сериясе бошад ки соли бароришаш 2004, объеми мотор DV5, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат дар ҳамин ҷо соҳиби мошин футааст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. кузовзадагӣ, пусидагӣ тамоман надорад. Салон тоза, муртилур, кондитсионер кор мекунад, ҳама чизош 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 60 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 396 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 880 88 10 01. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Даҳ мошини фурӯшимои Pelastra G мебошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Танировка ҳуҷҷат 1 сола савдо мешавад. Дар пеши мошин камтарак арзон мешавад. Қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 42500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 281 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 907 77 74 12. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои Mercedes-Benz бошад ки соли бароришаш 1997, объеми мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин футааст. Элегансе, нормали састани, танировка то апрел 4 баллона, мотор заводской, объем калид, чип қатъяй, люк, кондитсионер 100%, чашкаҳош 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар. нархи мошин 45 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 297 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 800 00 72 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Mercedes-Benz V124 мебошад ки соли бароришаш 1989, объеми мотор DV5, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷат 1 соли пурра, мотор 5 тага. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 23500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 155 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 89 91 57. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Mercedes-Benz бошад ки соли бароришаш 1997, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин футааст. мошини фурӯшӣ мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ надорад, ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 50 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 330 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 501 15 15 02. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Pelvectra B мебошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш газ, коробка передачаш автомат дар ҳамин ҷо соҳиби мошин футааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош 9 моҳи дигар дорад. кондитсионер кор мекунад. срочно илтимос одамои конкретни занг занад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 44 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 291 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 57 77 47. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои ВАЗ 2109 мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотори 1.5, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар ҳамин ҷо соҳиби мошин футааст. мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100%, баллоно 70%, черепаха заводской бе варид. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 7500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 49 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 45 00 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 ماشین فروشی ما BMW 3 سری S باشد که سالی برارشش 2009 ابیوم موتور 10 سوزشوریش بنزین коробка پیداچش اتومات در اینجا صاحب ماشین گفته است ماشین در حالت بهترین قرار دارد ماشین به کمبودی زدگی پوسیدگی ندارد خراشیدگی ورید کردگی دریدگی ندارد قرار دارد این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 85000 سومانی بر روبل حاضر گردانیم 562000 روبل شود تلفن ها برای تماس 919 55 58 70 معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.